ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкашдо мекунем хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номерои имо ба саби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран ҳастад, ки мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро падлиста кунем. дар имо ба сабтон марҳамат рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии арзонак ҳастад, ки аз шаҳри Душанбе ай пойтахт аз бозори Корвон мега то хонара 9 километр, аз роҳи Калон то хонара ҳамагӣ 1 километр роҳ ҳастад. пушти заправкаи Фирӯз мегад бениҳоят ҷойи хуб аст, ки аз бозори Корвон ҳамагӣ 9 километр раи Калонда наздик аст. обшин дӯстони азиз 2 сотиқ замин дорад, ки 3 дар хона кардагӣ тайёр, ки якта калидор ошхона, ҳамом, ҳоҷатхона дорад. гирди хонаҳо маҳкам аст, об свет дорад, даронаҳои хонаҳо ремонт кардагӣ аст. срочно мегад пул балкора мефурӯшад, мега бо нархи арзонак, мега 145 000 сомонӣ. хона мега бениҳоят ҷойи хуб аст, просто сум мега зарури бада, мега ба ҳам хотир арзонак фурӯхтасанд, ки об свет пасияндар одамо гидижа зиндагӣ доранд. хонаҳо аз берун аз дарун ремонт кардагӣ, даврӯзаи нав задагӣ аст. ина рақамҳошон дар поёни видео аст. кадоме ки мехарам мега наличи сумкати бо арзонтар муомилаи хуб кадом мекунем. тоқа вариантҳои сум мега срочно бениҳоят хонаи хуб аст, ки нархшам нархи арзон аст. аз шаҳри Душанбе чӣ хеле ки шумо дар комментаре хоҳиш кардед хонаҳои арзон, ина баҳри шумо аз шаҳри Душанбе пушти заправкаи Фирӯз ҳамагӣ аз бозори Корвон то хонара 9 километр. рақамҳошон аст 145 000 сомонӣ. марҳамат срочно тамос гирем, дигар маълумотша ба шумо мефаҳмонанд. агар шумо дар охали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои фурӯхтан бошад, ин намехе сурат маълумот чорӣ кунед, мо фурӯшда рекламада албатта мегузорем. дуюм квартираи фурӯшӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Кайҳонавардон, рӯпарӯи Найтаруси шаҳри Бохтар мешавад. бозори ҳоҷишаҳрӣ ва бозори Фаровон вокзал хело наздик аст, ки рӯпарӯи Найтаруси шаҳри Бохтар мешавад. бениҳоят ҷойи хуб аст. домои советскӣ ки ремонт доранд. духонага квартира аст, ки дар 4 ошина қарор дорад. доми 5 ошина дар 4 қарор дорад. обшин қариб 61 квадрати метр. бо об свет таъмин аст. мотори вакни аст аз поён ва кондитсионер, термиз, кухни, ошхона, ҳамаш ҳаммом дорад. даруни хонаҳо ремонт кардагӣ аст. хонаҳо адделни аст, ки ҳамихи худшон вақтшуда ҳамихи тайёр кардагӣ ҳастанд. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. дар наздикиш мегад рӯпаруш мегад мактаби 10 аст ва садик мағоза хело наздик аст. 200 метр мега усул садики ҷойи хуб дар мега ва мисол мактаб пешшуда мактаби 10. хоб, срочно мегад фурӯхта мешавад бо нархи 259 000 сомонӣ. бадонед $20,000 мешавад. бо арзонтар муомилаи хуб мекунем, мега ҳамаи шароитош муҳайё аст. бениҳоят мега ҷойи хуб, ҳамаи самти шаҳрда, яъне ки наздик ҷое ки шумо хоҳед. бо арзонтар мешавад, мега омада аз пеш бирем маъқул томошед. бо 259 000 сомонӣ арзон савдо мешавад. бо доллар $23,000 мешавад. рақамҳои мегафоншон аст. инами рақамҳошон наздик аст. кор мекунад, метавонед дигар маълумоти пурраша аз рақамҳошон гиред. срочно бо арзон мешавад. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. баладрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Сино гуфтагӣ аст. Маяковский духонага квартира аст, ки дар якум ошина қарор дорад. 50 квадрати метр. духонага заводско якум ошина 50 квадрати метр. бо об свети доимии таъмин аст. ошхона баня кухни дорад. ремонти хона мегад средня, на зури зур, на безеб. ремонти средня барои зиндагӣ мешавад. отопление, термиз, кондитсионер, ҳамахе чизо дорад. хона мегад бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин. доми 4 ошина мегад дар якумаш қарор дорад. хоб, срочно мегад фурӯхта мешавад бо нархи 340 000 сомонӣ. бародарон, бо арзонтарам мекунем, мегад омада бинем, мега маъқул дошид, яъне арзон када метем, мега соҳибшон. шаҳри Душанбе, райони Сино, Маяковский. рақамҳои телефоншон тисел аст. кадоми шумо мехарен, дигар маълумоти пурраша аз ами рақамҳо гирен. агар шумо дар охали квартира, хона, замин, мошин бошад барои фурӯхтан, сурат маълумот чорӣ мо фурӯшда намихе мегузорем.
замини фурӯши назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар тарафҳои Зарникулӣ гуфтага аст. Зарникулӣ 2 ҳамин хел соҳиб шуд наиста мегӯяд ҷойи хуб дай. Обшим 6 сотиқ замин дорад ки гирди замин мегӯяд полни худ маҳкам дароза часпондага аст. боз мегӯяд як тадига временка дорад. хоб сирошона мегӯяд мефурӯшад бо нархи 85,000 сомонӣ. бародари азиз, бо арзон ҳам мешавад. ин маҳаллаи Зарникулӣ 2 аз қитъаи як мегӯяд камтар болотар аст. шаҳри Кӯлоб бо об суд мегӯяд таъмин аст. гирди дошта одамо зиндагӣ доранд. замини ҳамвор обӣ ҳамаш ҳаст. боз мегӯяд 130 дона дига мегӯяд семенблок дорад. қатишон метиҳанд. ним камаз дига мегӯяд шебе ва як камаз дига қум. дарахтони навниҳолам шинондагӣ ҳаста. метавонед ки уже хонатона сар кунед. як тай дига мегӯяд временка дорад. 85,000 сомонӣ бо алиш мешавад ё ки ба ягон мисол квартира ягон чиз дига мегӯяд ҳамин хел айшар боша алиш мекунем. барои дига маълумота гирем. квартираи фурӯши навбатӣ мо ҳастад дӯстон, инашам аз шаҳри Душанбе аст ки пойтахт дар райони Сино 112 микрорайон гуфтага аст соҳибшон. якхонага квартира аст ки духонагаш кардагианд. дар 13 мошина қарор дорад. 61 квадрати метр бо об сувети доимии таъмин аст. ошхона баня кухня дорад. доми навае ки ремонти замонавӣ кардагӣ. якхонага духонага кардагӣ 61 квадрати метр 13 ошина лифтам дорад. хона ремонти нав кардагӣ аст. уже вале ягонка зиндагӣ надорад. уже якум одам шумо мешин. хоб бо нархи 280,000 сомонӣ мегӯяд нархша соҳибшон. бо арзонам мешавад. тагшуда мегӯяд мағоза, аптека, супермаркет ҳам хел чизо дорад. бениҳоят мегӯяд ҷойи хуб дорад. лаби роҳ да мегӯяд доми нав одамо зиндагӣ доранд. 380,000 сомонӣ бародарон бо арзон мешавад. агар ки ба ҳамин вариантошон ба шумо мувофиқ бошад рақамҳои тисиашон навистага аст. бештари маълумотша мегирем. ремонти нав арзонам мешавад. маромад занг занед. лайкора гузоред ва навора подписаш кунед. хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ навбатӣ аст дӯстони азиз. қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Зарафшон гуфтага аст соҳибшон. аз сентр мега аз райони Зарафшон мега камтар дарунтар мега соҳибшон. қай маълумоти айниқ ва пурраша мегирин. обшин 5 сотиқ замин дорад ки 6 дар хона кардагӣ тайёра ки якта калидор ошхона барния дарахтони мевадиҳанда дегдонхона калидори дароз дорад ки 6 дар хона мега соҳибшон. бо об свети доимӣ мега таъмин аст. гирдаш маҳкам. ремонтҳои хона мегӯяд хайсуд аст. барои зиндагӣ кардан мешавад. сирошна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 300,000 сомонӣ. бародарон бо арзон мешавад ё ки ба ягон квартира сексия мегӯяд аз ҳамин пойтахт боша мегӯяд алиша мекунем. метавонед ки вариантҳои худтона пешниҳод кунед. рақамҳои телефоншон мегафон аст. хона мегӯяд ҷойи хуб аст. дарахтон трезаҳои нав ҳамаш 100%. маълумотҳои айниқ ва пурраша аз рақамҳошон мегирем. боша навора давом медиҳем. фақат дастгирӣ фаромӯш накунед. ҳафтум квартираи фурӯшӣ аст бародарон, инашам қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино гипразем гуфтага аст. чимтепа пеши 201 дивизия. духонага квартира бародарон дар 4 мошина қарор дорад. доми нав аст ки 44 квадрати метр бо об свет таъмин аст. ошхона баня кухня дорад. хона хай ремонти нав домшом нав аст ки ванна панна термис ҳамачи дорад. маълумотҳои пурра ва аниқташа аз рақамҳои поёмда метавонед гирем. хоб нархи квартира мегӯяд 248,000 сомонӣ аст. агар ки одамони харидори аниқ бошанд бо муомила кардан метавонад мега соҳибшон. ин домаш аз берун суратош ва дарунои квартирамаш суратош ҳаст. 248,000 сомонӣ квартираи нав тайёр. рақамҳои мегафоншон аст. кадоми шумо харидор бошед маромад сирошна тамос гиред. хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ навбатӣ аст дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Бохта шаҳри Қурғонтепа наздикии беморхонаи Қарабуло гуфтага аст ва наздикии бозори Ҳоҷи Шариф. обшим 4 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёра ки якта калидор ошхона баня дар дуруни хона диван кресла кондисионер ҳамин хел чизо дора мега ҳамаша бо чизи чораш мега метиҳем. гирди хона навдарахтони мевадиҳанда обсоди шаҳрӣ ремонтҳои хона замонавӣ кардагӣ ки ҳамин хона мегӯяд бо ҳамаи чизи чораш мега савдо мешавад. бозори Ҳоҷи Шариф дар наздика ва яъне ки балинсаи Қарабулои шаҳри Қурғонтепа. сирошна бо нархи 380,000 сомонӣ бо арзона мешавад. дарони хонаҳоро суратоша дидем ва суратҳои беҳрунша на ҳаста ҳамаша тамошо карда бинен ва қатишон бо рақамҳоша навистага аст савдо карда гирем. шумо дам агар амхали хонаҳо замин квартира боша барои фурӯхтан намехе сурат маълумот ҷорӣ кунем фурӯшда мегузорем. квартираи фурӯши навбатӣ аст дӯстон. боз ҳаст аз шаҳри Душанбе дар Зарафшон гуфтага аст лаби роҳ.
хоб якхонага квартира дӯстони азиз ки дар 9 ошина қарор дорад 43 квадрати метр метавонед ки духонагам кунед ремонти нав доми нав опшн мегӯяд лифт дорад кор мекунад доми 10 ошина мегӯяд дар 10-умаш қарор дорад лифт дорад обсовет мегӯяд пасиен аст ва отоплениям аст мегӯяд ремонтам ремонти хуб хай барои зиндагӣ кардан мешавад ошхона баня кухни термиз ванна дорад маълумотҳои пурра ва аниқташа аз рақамҳошон пурсида мегирем хоб фурӯхта мешавад бо нархи 275 000 сомонӣ бардони азиз бо арзон мешавад омада бинед мегӯяд маъқул шава савдо мекунад 43 квадрати метр ки метавонед ки шумо духонагам кунед ки лифтшам кор мекарда ремонти хона на зури зур на безе яъне барои зиндагӣ кардан мешавад 275 000 сомонӣ аст рақамошон телефоншон мегафон кадоми шумо мехоҳед маромад занг занед дигар маълумотша гирем дастгирӣ кардани канали моро фаромӯш накард лайкотон нагузаред чӣ хонае ки дар кунед нависед албатта пешкаштон мекунем хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст бародарон қарор дорад дар шаҳри ваҳда дар посёлкаи наврӯз гуфтагӣ аст пушти мошинбозори нав шаҳри ваҳда посёлкаи наврӯз пушти мошинбозори нав опшин 5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки седар хона кардагӣ тайёрия ки якта калидори ошхона баня кухнӣ обсвет ва канализатсияам пайваст дорад герди хона маҳкам ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% фурӯхта мешавад бо нархи 210 000 сомонӣ бародарон бо арзонам мешавад дарони хонаҳо хай ремонт кардагӣ аст ремонтҳои хай замонавиам набошад яке ремонтҳои ҳамин мешавад барои зиндагӣ кардан обсвет дар дуни хона аст срочно бо нархи 210 000 сомонӣ алишам мешавад ягон духонага аз ҳамин шаҳри ваҳдат боша мега алишам мекунем тоқа духонага мега аз шаҳри ваҳдат алиш мешавад кадоми сумкате мегирам мега бо арзон мекунем рақамошон вавилон аст марамат дигар маълумотша гирем квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон боз як квартира ва як дигар хона аст ки аз шаҳри ваҳдат квартираи фурӯшии навбатӣ мо дӯстон аст дар шаҳри ваҳдат дар маркази шаҳрша мегӯяд якхонага квартира дар сеюм ошона 25 квадрати метр срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 149 000 сомонӣ бо арзон ҳам мешавад доми мегӯяд 5 этажа мегӯяд дар сеюмаш қарор дорад бо обсвет таъмин аст ошхона баня кухнӣ дорад ремонти хона хайсода барои зиндагӣ мешавад абу пабу задагӣ аст ремонтуш яъне чихел як 70-80% ҳаст чихеле ки дар сурати ремонти нав яъне ки камтар телефоншон сурата хира гирифта нархи квартира мегӯяд арзонака бо ҳамирам савдо кардан метавонед мегӯяд срочно пул дар кунед кадоми шумо ки мехоҳед маромат дигар маълумотҳои пурраша аз рақамошон гирем агар шумо ай мисол ай душанбе аз қурғон аз хуҷанд ай ки ҷои квартира хона мехаред дар комментар нависед ки аз куҷо монем мо мисол ҳам гуфтагӣ шумо албатта пешкаштон мекунем хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст бародарон боз як тага аст ки хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аз шаҳри ваҳдат нархи арзон катӣ дар маркази шаҳра мега аз район камтар дарунтар маълумотҳои пурраша мегирем 6 сотиқ ҳамагӣ маҳсулот дорад ки седар хона уже кардагӣ аст ки якта калидор ошхона баня дорад хона бо ғишти пухта омода шудааст ҷои калидор падвал ҳамин хел чизо аст не ки хона мегӯяд мисол нопурра дӯстони азиз ки лентаҳои болошам рехтагия мега соҳибшон хай маълумотҳои пурра ва аниқташа мегиред дар ҳамин хона мега уже расход мега хела шудага не ки мо сум дар кура мегӯяд арзон мефурӯшем нархи ҳамин хона мегӯяд 90 000 сомонӣ аст бародарон бо муомила арзон мекунем мега срочно тоқа вариантҳои сумкати 6 сотиқ замин се дар хона бо калидори ошхона баня дурун шуда проектҳои нав кати аст ки бо ғишти пухта омода шуд 90 000 сомонӣ арзон метавонад мо бисёри баъд гап намезанем хайр рақамошон нависида аст бештар маълумот шавед қатишон савдо кунед агар шумо дар махалли хонаҳои фурӯшии квартира замин мошин бошад роя кунед фурӯшта мегузорем ин буд 12 хонаи фурӯшӣ то видеои оянда.